Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардоро мошинҳои хичона, заминҳои хичона, хонаҳои заминӣ, хулоса ҳар хела чизоро дар WhatsApp мо рӯи кардан гуфтанд ки реклама кунен. Имрӯз бардоро ана вақт шид, барои шумо рози ҳамвора гап мезанем. Марҳамат, видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен ва аз киҷое ки шумо дар замин, хона, квартира дар курай, марҳамат дар комментарияда бинависед. Ман ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда аз киҷое ки хона, замин, квартира мегем бардоро ҳаракат мекунем ки ёфта барои шуморо реклама кунам. бардоро агар шумо мисол ягон хона, мошин, чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо танҳо дар WhatsApp-аш бинависен. мо дар видеоҳои оянда рекламаш мекунем. ҳамин як дона лайки бепалам аётон наброрен. мерем ака. дӯстони азиза, ман ака навора сар кардем, бо диққат гӯш кунем бардоро. хушрӯ гӯш кунем да карочи. бардоро якум эълони имрӯзаи мо як мошини фурӯшияи Mercedes компрессор американка соли баромадаш 2002 сӯзишвориш бензин газай, газаш евро 5 бардоро. объём мотораш 2.4 литр, коробка механик, люк, кондитсионер, кожни салон, электропакет, мултирул. хулоса бардоро ҳамаи чиро доштай мошин состояниша чӣ хел дидесен? состояниш зури бадай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нархша 45 000 сомонӣ мега. хай бардоро мумкин ягон сумша бо арзон куна. 45 000 сомон бардоро солаш 2002 солаш хай хела навае. газаш евро 5, мотораш 2.4. ина номерои телефонаш занг бизанем, бовар кунем беҳтарин нархай 45 000 сомон. боз бо дига суратоша мерава бардоро, дига суратоша тамошо кунен. баъд аи мошин бардоро ана хона, замин, баъд квартирора гап мезанем. дӯстони азизам, мегзарем ба диюм эълони имрӯза. бисёри бардоро менависанд ки аз шаҳри Исор ягон хонаи нормали мон бардоро ина хонаи фурӯшӣ агар худам сум медоштам ҳозир мехаредамаш, бовар ка. хушрӯ гӯш кунем бардоро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор дар дараи Алмосӣ, ана Дчинора. хушрӯ гӯш кардесен бардоро. шаҳри Исор, дараи Алмосӣ, Дчинора. 6 сотиқ заминда 7 дар хона кардагиай. хона бардоро 3 этажаи. хонара ба ғишти пухта вардоштагиян. ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дар дарни хона ҳастай. ремонт дора бардоро, ҳуҷҷатош 100%. қариби хонада мактаб, масҷид ҳастай. хулоса бардоро ҷои зур да будай шаҳри Исорда. ана точкашан точкаи беҳтаринай, нархша 450 000 сомонӣ мега. 3 этажаи бардоро 100% меарза. 450 мегаша бо камтарак арзон мешава. ина номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанед. дӯстони азизам, ҳам як дона лайки бепала биҷиқен. агар форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем, бояд подписатсия кунем. дӯстони азиз, бардорои замине десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи Киров 3, айраи Калон як 50 метр даринтар будай. 4 сотиқ заминай бардоро, заминаш 4 кунҷа нависагия. 4 сотиқ замин 4 кунҷа, ду дархона ва як калдора фундаментш рехтагия, як кама санги калон, як кама санги майда ва 900 дона смен блок дора бардоро. хоб, об свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. қишлоқ бардоро ободай, ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. қариби заминда духторхона, мактаб ҳастай. дӯстони азиз, нархша 40 000 сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархае. 40 000 сомон як камтар арзон мешава, ё ба ягон мошини астраҷӣ ё седани созам боша, ҳалишам мекунем. ина номерои телефонаш имо WhatsApp дора, хулоса занг мезанед, мепурсен. дӯстони азизам, хаста набошен. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бардори хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод да будай. дар 5 сотиқ замин 3 дархонаи хушрӯа кардагия бардоро проекти фасон қатӣ. ремонт чихай коробка ҳами сум боша, бардоро як хонара мисоли ранг бор мекунӣ, кришаша мезанӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. баъд як калдор дора, ҳоҷатхона, ҳамомам доштай. ову свет ҳаст, ягон проблема нест. 15 та тахтаи 6 метра 50 дора бардоро. соҳиби хона гуфтагия ки срочно пул монда кора, нархша 85 000 сомонӣ мега. фақат харидорои аниқ занг бизанед, бо мумкин арзонам куна. хай бардоро 85 000 сомон, мумкин я хая 50-60. хай занг мезанед, мепурсен, хулоса беҳтарин нархае. ову свет ҳамаи чиро доштай. занг бизанед, ҳамаи маълумота бигирен. хулоса
дӯстони азизам, як бародар да хона дар корай хушугӯш кунем бардро. Як бародармон да хона дар кор будай ай шаҳри ваҳдат сар шидагӣ то нефтияник теппаи самарқандӣ 9 километр 7 километр ана ва док боша гуфтагӣ ай. Заминаш ай 4 сотиқ боло боша, ягон времянкаам боша мешава. Айраи калон бардро 2-3 километр дуртар боша бо хуб мешава гуфтагӣ ай. ҳуҷҷат ову свет дошта боша то 90 ё 100 ҳазор сомонира мехара. бовар кунем пулаш нахтаи 90-100 ҳазор сомон марҳамат бардро ина касе замин ай 4 сотиқ мисол болотар дорен ё ягон хонаи времянка дорен, ина якада занг бизанед, ина имо ватсапшам бидай. Занг бизанед. дӯстони азиз, касе тамошо кардесе бига ҳо ака тамошо кардесе, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзон, ҳамун як доналай ки бепала биҷиқем бардро. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ, духонага дар якум этаж қарор дорад 60 квадратни метр, райони Калхозобод. ҷолдини балхӣ, райони Калхозобод бардро доми пешина хона ремонт кардагие мега. қариби ана стансияи поезд. духонага бардро дар ноҳияи ҷолдини балхӣ бо як бор дига мегумтон, нархиш 130 ҳазор сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархае. духонага 130 ҳазор сомон да ягон ҷо намеёвӣ. ина бардро номерои телефонаш аст, ина яка фурӯхтесай занг бизанед. дӯстони азизам, мелонат давом метем. бисёри бардорам нависабдан ки ай шаҳри Левакан бардро, яъне ки пешина Сарбан квартираи арзон шава бимонем. бардро ина квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбан. якхонага дар якум этаж қарор дорад 26 квадратни метр, домои пешина хона ремонт кардагие. соҳиби квартира мега ки сурохна квартираи фурӯшӣ нана 26 квадрат дар шаҳри Сарбан, яъне ки бардро пешина номи наваш Левакандай, кӯчаи Борбат 17. нархша 115 ҳазор сомонӣ мега. бардро арзонам мекуна. ина номракҳои телефонаш, марҳамат касе харидорен занг бизанед. дӯстони азизам, касе дар канали мо меҳмонен, бардро ҳатман подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. бардрои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, номи пешинаш Бохтар. сехонага дар якум этаж қарор дорад 60 квадратни метр, домои пешина хона ремонт кардагие бардро. сехонага чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Кушониён, номи пешинаш Бохтар, нархиш 130 ҳазор сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархае бардро. марҳамат касе ки сум дорем бардро, ина номерои телефонаш занг бизанен, квартираи арзона бихарен. дӯстони азизам, бисёри бардорам нависабдан ки ай шаҳри Душанбе ягон квартира бонем. бардрои нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага дар 6 этаж қарор дорад 45 квадратни метр, тарафи 9 километр дабтай бардро. дом навастройка хонара чӣ хеле десен ремонти фасон доштай. ана соҳиби хона мега ки харидори аниқ бошен, ба занг бизанен, хонара бинен, маҳқуқ кунен, ба ай пеш ягон сумша мегзарем. бардор чӣ хеле гуфтам, шаҳри Душанбе да 9 километр, ана болои бозорча, садик масҷид, мактаб дар наздикишай, атаплени дорад дом. нархш бардро духонага чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Душанбе, нархиш 240 ҳазор сомонӣ мега, бо арзонам мекуна. яке аввал бирен хонара бибинен, ба арзон мекадай. дӯстони азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом, якхонага дар якум этаж қарор дорад 30 квадратни метр, шаҳри Конибодом бардро райони Айништа будай. дом бардро пешина хона ремонт кардагие. соҳиби хона мега ки хонаи якҳуҷрагаи фурӯшӣ ана бо ҳамаи шароитош муҳайё мебошад. харидори аниқ бошен, занг бизанен. дар якум ё дар дуюм этажаш якҳуҷрага дорем. шаҳри Конибодом бардро нархиш ана якхонага нархиш 100 ҳазор сомонӣ. бовар кунем беҳтарин нархае. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай, беташвиш занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба 11 эълони имрӯза. бардро 11 эълони имрӯзаи мо як квартираи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Исфара, райони Шуробишта. духонага дар дуюм этаж қарор дорад 45 квадратни метр, ана домои пешина хона ремонт кардагие.
соҳиби квартира мега ки срочно мефурӯшем шабардро ана хонага дар дим метаж хеле гуфтум шаҳри Исфарада нархиш 110,000 сомонӣ мега. 110,000 сомон. марҳамат бардро ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистонай касе ки харидори аниқ бошен занг бизанен квартираи арзона бихарен. дӯстони азизам ин бод навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. касе ки то охири видеора қатима чахчах карда тамошо кардем бардро дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. ва бародарҷоно нана апо хоҳаро аз киҷое ки замин хона квартира шумода дар корай марҳамат дар комментария бинависен. агар ма да бардро дар ватсайп ма арзонтар рӯӣ кардан ма барои шуморо инам хел чихеле ози реклама кардесам ҳам хел реклама мекунам. бародарҷоно агар лайк ҷихитагӣ набошен агар имконият боша ҳам як дона лайки бепла биҷихен ҳамин видеора дар имо чӣ сайти дорем падилитса кунен бо мо хеле хирсанд мешавем бардро. раҳмат барои дастгиритон бори дигар. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хайр худона эҳтиёт кунед.